дар таърихи ташаккули халқу миллатҳо бузургоне ҳастанд ки ному корномаҳои онҳо дар ҳеҷ давру замон аз хотири мардум зудода намешавад. яке аз чунин арбобони барҷастаи сиёсиву давлатӣ олими тавоно шарқшиноси сатҳи ҷаҳонӣ Бобоҷон Ғафуров ба ҳисоб меравад ки на танҳо ифтихори миллати тоҷик балки боиси сарбаландии илми ҷаҳонӣ аст. бо дар назардошти хизматҳои бузурги давлатию ҷамъиятӣ сиёсиву адабӣ илмию фарҳангӣ бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 1997 ба олими шинохта академик Бобоҷон Ғафуров унвони олии қаҳрамони тоҷикистон дода шудааст. таърихи миллати тоҷикро бе китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров тасаввур кардан ғайриимкон аст. бо иқтоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри дастраси ҳар як шаҳрванди тоҷикистон намудани китоби тоҷикон, хондану азбар кардани он ва тарғибу шинохти ин асари таърихии ҷаҳонӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. 26 декабри соли 2019 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуда буданд. таърихи пурифтихори халқи тоҷик мактаби бузурги худшиносӣ аст ва мо вазифадорем ки ба он арҷ гузорем, саҳифаҳои дурахшони қаҳрамонию диловарии гузаштагони худро омӯзем ва онро ҳамчун асоси ғояи ватандӯстиву садоқат ба ватан ташвиқ намоем. ва дар ин амр чопи шоҳасари академик Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикон аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шарафи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба ҳар як оилаи кишвар тӯҳфа карда шудани китоб иқдоми бузург ва раҳнамоӣ ба омӯхтани китоби тоҷикон шиносномаи таърихи миллат мебошад. бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон карда шудани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат дар соли 2023 иқдоми оқилона баҳри ҳидояти аҳли ҷомеа ба омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоистаи ниёгони миллати тоҷик дар тӯли таърих ва ба ин васила шинохти нақши халқи кӯҳанбунёди фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсонӣ буда ин иқдоми шоиставу ояндабинона аз ҷониби аҳли ҷомеаи вилояти Суғд истиқболу пазироӣ гардид. мақсади пешвои миллат аз ин озмун иборат аст ки ҳар як фарди ҷомеа аз таърихи бошукӯҳи гузаштагони худаш, аҷдоди худаш, бобоёни худаш огоҳ бошад ва тоҷиконро саҳифа ба саҳифа, калима ба калима, ҷумла ба ҷумла хонанд ва донанд ки тоҷикон яке аз халқҳои қадими олам ҳастанд, мардуми созанда, сулҳудӯст, маърифатпарвар мебошанд ва ҳамин ғояи созандагӣ, ваҳдат, ҳамбастагӣ, ободкорӣ дар заминии китоби тоҷикон дар ниҳоди наслҳо пайдо шавад, инкишоф ёбад, рушд кунад ва мо боз ба кашфиёту ба тозакориҳои нав ба нав муваффақ гардем. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоистаи ниёгони миллати тоҷик дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ, тақвияти ҳофизаи таърихӣ ва ба ин васила шинохти нақши халқи кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният ки бо далелу санадҳои раднопазир ва бо такя ба сарчашмаҳои илмию таърихӣ дар китоби пурарзиши академик Бобоҷон Ғафуров тоҷикон инкос ёфтаву исбот шудаанд ба ифтихори 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2023 доир гардид. озмун таърихи халқи тоҷикро аз аҳди бостон то давраи соҳибистиқлолӣ дар бар мегирад. бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат боз як иқдоми муҳим ва рӯйдоди таърихист. дар китоби тоҷикони аллома Бобоҷон Ғафуров бо далелу санадҳои таърихӣ исбот гардидааст ки халқи кӯҳанбунёди тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният нақши бузург дорад ва ин таърихномаи миллатро ҳар як фарди ҷомеа бояд пурра аз худ намояд ва донад. аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз нав чоп гардида ба ҳар як оилаи тоҷик тақсим карда дода шудани китоби тоҷикон имконият медиҳад ки ҳар як нафар аз таърихи ғании халқи тоҷик пурра огоҳӣ пайдо намояд. Бобоҷон Ғафуров аз охири солҳои 30 ва аввали солҳои 40 асри 20 ба омӯзиши таърихи халқи тоҷик оғоз карда, соли 1947 нахустин асари худро бо унвони таърихи мухтасари халқи тоҷик таълиф намудааст. олим бо далелҳои илмӣ исбот кардааст ки тоҷикон қадимтарин халқи бумии Осиёи марказӣ мебошанд.
баъдан ба таълифи асари тоҷикон оғоз карда доир ба таърихи тоҷикон маводи зиёди илмӣ ҷамъоварӣ менамояд. оид ба таърихи тоҷикон сарчашмаҳои наву нодир дарёфт мекунад, аз асарҳои олимони маъруфи хориҷӣ истифода мебарад ва китобро дар такя ба дастовардҳои охирини илмӣ матншиносӣ, таърихнигорӣ, сиккашиносӣ, забоншиносӣ, адабиётшиносӣ, мардумшиносӣ, антропология ва бостоншиносӣ барои нашр омода менамояд. нахустин маротиба китоби тоҷикон соли 1972 ба забони русӣ бо теъдоди 10 000 нусха аз чоп баромадааст. дар ин давра интишор намудани китоб бо номи тоҷикон кори осон набуд ва на ҳар шахсияти сиёсиву илмӣ ба чунин иқдом даст мезад. мақоми илмиву ҷамъиятӣ ва ҷасорату матонати фарзанди фарзонаи миллати тоҷик Бобоҷон Ғафуров имкон дод ки ӯ асари худро маҳз бо ҳамин ном интишор ва шӯҳрати ҷаҳонӣ касб намояд. асари мазкур дар радифи намунаҳои адабиёти тоҷики Садриддин Айнӣ ба олимоне ки таърихро таҳриф намуда мавҷудияти халқи тамаддунофари тоҷикро эътироф намекарданд ва ақидаҳои ғаразнок паҳн менамуданд ҷавоби қатъии илман асоснок гардид. дар доираи ин озмун албатта ҳар як сокини тоҷикистон ин китобро хеле амиқ хонад, онро аз худ кунад, дарк кунад ва бо таърихи ниёгони худ шинос шавад. даҳҳо ходимони ҷамъиятию сиёсии илмию фарҳангии ҷаҳонӣ хираду ҷасорати сиёсӣ, илмӣ ва инсонии Бобоҷон Ғафуровро эътироф карданд ва баҳои баланд доданд. нависандаи ҷаҳонӣ Чингиз Айтматов таъкид намудааст: Бобоҷон Ғафуров бузургтарин симои илмии ҷаҳонӣ буда, бо ҷустуҷӯҳои доманадор, бо ғурури баланди худшиносӣ тавонист миллати соҳибфарҳангу соҳибтамаддуни тоҷикро дар сафҳаи таърихи ҷаҳон муаррифӣ созад. навиштани китоби тоҷикон бешак қаҳрамонист. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат аз воситаҳои муҳими доштани дониши пуррою муфассал оид ба китоби тоҷикон ва таърихи пурифтихори халқи тоҷик мебошад. ин моеи ифтихору сарчашмаи худшиносиву худогоҳии миллист.